мақсад номои мо нест. Амора гуфтам як бор дига ман нишон битум бачаҳо. Илтимос кадоме WhatsApp да навиштагиян номерошон мебурояд. Ё ана ВКонтакте навиштагиян номе ки дар ВКонтактеш ҳаста. Ҳамонро шумо худтон медонед бачаҳо. Айман неста, айман набуромад, айман неста. Ман ютуби ҳар яки шуморо намедонам бачаҳо. Кадоме ҳаст, ҳаминҷа ҳаста. Бо мегӯм бачаҳо, кадоме ВКонтакте навиштагиян номи ВКонтактеш, кадомеш Facebook навиштагиян номи Facebookуш, кадоме чизе да навиштагиян ҳамунҷо фақат WhatsApp будагиҳо номерои телефоншон мебурояд бачаҳо. Нигоҳ кинед як бор дига хушрӯ аҳамиятен бо мебинем. Дар комментария будагиҳо нестам бачаҳо. Кадоме номерои телефона бачаҳо? Номерои чия? Ана WhatsAppшон. Номерои WhatsAppшон бачаҳо. Ака бошад ҳаминҷа ҳаста. Ина мақсад WhatsApp-та номерошо ки дига номер навиштагӣ, дига чизе ҳаста, ҳаминҷада ҳаста. Ҳама номерошон ҳаста, номошон ҳаста. Чӣ навиштагӣ бачаҳо? Ахирш 32. WhatsApp-а? WhatsApp бошад, ин ҳаминҷа мебиниш. Ина 32. ҳамаш ҳаст бачаҳо, ҳамаш ҳаст. Салом. Ами WhatsApp да навиштагиҳо фақат номерошона. Дигаҳо ҳама дар чие навиштагия? Ҳамоя. Ҳама ҳаста бачаҳо. Кадоме мақсад ина мисол на YouTube да номи канал YouTube-уш ина ҳамия. Мисол Instagram номуш ҳамия, значит ҳамия. Имо да ин ҳамин чиз ҳаста. Мақсад WhatsApp да ёки Instagram да инам хали нома. Ҳамира бачаҳо шумо аҳамият битен. Ҳамон ҳар ки чии худша медона мақсад. Ҳамаш ҳаст бачаҳо. Ина 74. Ина 74. Барои бозии яка бачаҳо. Фақат барои бозии як. И подписчикоя, касе подписатсия кардагия. Ҳаста. Аса дар имода навиштагия ба фикрам. Ҳаста. Ака иша ман намедонам. Хай гуфтам шона мақсад ки як бор бинависен, ами як бор омада боша, як бор, ду бор омада боша, ду бор. Ай тақдири ҳар як каси шумо мебарад бачаҳо. Бо равон кардагиша бо менависем, ҳеҷ гап не. Тақдири кадоме боша. Неки бози ду сар шудагия бачаҳо билетомон ҳаста. Ана кадоме мақсад метавонад чикна. Кадоме метавонад 500 рублия 4 мошин дора. 100 чи пули дора, конверти пули дора. 500 рубля бачаҳо. Номерои WhatsApp-ам ҳамон WhatsApp-а, номерои картамам ҳамин номер да. Чия Душанбе Сити.
500 рубля билет. Кадоме 9 билет мегира, 1 билет падарка, кадоме 18 билет мегира, 2 билет падарка, кадоме 25 билет мегира, 3 билет падарка. Не, номеро ҳатман бояд бошад, не боша набоша, ҳеҷ гап не, кадоме навиштаги ҳамо аста, кадоме навиштаги неста, баё неста. Номошон аста, фамилияшон аста, як хел, ҳар кадомаш ҳар хел навиштаги бачаҳо. Боқӣ паноҳтон ба Худо. Мара ҳар рӯз мепурсанд, мақсад мегӯяд ки номи ман нестай, номи ман нестай. Барои ватсапотона, номеротона бачаҳо илтимос азиёд кунед, намуд кадоме намедонам, мақсад бидона кадом номер ки телефон кардагиам, ман ҳамун номерро навиштагиам. Паноҳ ба Худо дигар кадом.